Ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. Ман дар ин видео тарзи дуруст тайёр кардани хӯриши сабзигӣ ва сирри асосияшро нишон медиҳам. барои ин хӯриш ба мо дар кор аст сабзии калон-калон, переправаи махсуси хӯриши сабзигӣ, намак, сирпиёз, шакар, об, равған, уксус, мурчи сиёҳу сурх ва сабзигузаронак. дандонҳои сабзигузаронак калон-калон бошанд хубтар аст. сабзиҳоро аз сабзигузаронак мегузаронем. ана ман ҳамаи сабзиҳоро гузарондам. 2 қошуқи калон переправаи махсуси хӯриши сабзигиро мерезем. сирпиёзҳоро ҳам майда мекунем. акнун ман сирри асосияшро нишон медиҳам. маҳсулотҳои боқимондаро дар болои сабзӣ намерезему аз онҳо шарбати махсус тайёр мекунем ва баъд онро ба болои сабзӣ мерезем. барои шарбатро тайёр кардан зарфи сирдор дар кор аст. равған, об, шакар, намак, уксус ва мурчҳоро ба зарфи сирдор мерезему зарфро ба болои гармӣ мемонем. кофта меистем то ки шакару намакаш об шавад. аз пеши шарбатамон дур намеравем ки зиёд наҷӯшад. нигоҳ карда меистем наздики ҷӯшидан омад дарав мегирему ба болои сабзиҳо мерезем. аз 5 то 10 дақиқа кофта меистем. баъд ба ягон зарфи даҳондор мегирему онро дар ҳарорати гармии хона мемонем. баъди 2-3 соат хӯриши мо ба хӯрдан тайёр мешавад. дар ин ҷо ман ин хӯришро 2 қисм мекунам. ба як қисмаш бодиринг ҳамроҳ мекунам. барои ин бодирингро гирди ғафсак майда карда бо ана ҳамин тарз реза мекунем. баъд онро ба хӯриши сабзигӣ омехта мекунем. хӯриши мо омода шуд. ман ин хӯришро зуд тайёр мекунам, барое ки мо аҳли оила ин хӯришро бисёр нағз мебинем. боварӣ дорам дӯстони азиз шуморам барои аҳли оилаҳотон ин хӯришро тайёр мекунед. ташаккури зиёд барои дастгириҳотон. дар паноҳи худо бошед то видеоҳои нав.